салом алейкум аҳли гурӯҳ, бародари гиромӣ. Наҷода мо павлюня шунидагем ай кӯчат, ай реша тайёр кардагем дар инамиҷа. Наҷода мо 1300 дона тайёр кардагем. Намиқа масоҳада ҳозираш амо намихел байниш 60 сантиметр монда. Ай туба гирифта шинондем. Ози на худо ба шукр қадошон як 65 сантиметр ҷои сояй. Иҷа ҳамаш дарахтои чормағзай. Дар ҳамин соя мо амира хайр шинондем. Хай бад нест. Худо ба шукр як хелеш хайнаи майда шинондем дертарак. Вайдошам нағзай нашунамуш. Хулоса ки инамиҷа бехиса алаф нест. Ина дорем чобақ мекунем. Меҳнат мекунем. Ака бигем ки пешаш мумкин 1 метр шуда боша. Мумкин як 3-4 донаш. 3-4 донаш 1 метр шудагиай. Неки дигарош ҳамаш иншолло нашунамош хубай. Ина михел миҷада 1300 дона мо шинондагем. Ина хеле меҳнат карда. Хай каси меҳнат кана иншолло роҳатша мебина. Амира мо тайёр кардагем барои насиб боша ай тирамо плантатсия дар ҷошаратшод мегирем. Дигар заминда бо мегзаронем. Ҳама решора ай тошумрод овардагем. Ина меқадар афзоиш шудагиай. Ина нашунамош хай беҳтаринай бачаҳо. Хайна ҳамада барор. Наҷода хай бо арча дорем ниҳолхона дорем ё чормағзи пекан юнони нев пекани дарозак меша. касе дар Россия боша фундукам мебина бисёр. И фундук нест, неке пекан меган ира. боқия ҳама дар амони Аллоҳ бошен. худованд нигаҳбонатон боша бародари азиз.